дар доираи рақобатҳои даври шашуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ як дидори дигар баргузор шуд, ки дастаи Истаравшан дар майдони худ клуби марказии варзиши Артишро истиқбол гирифт. артишиҳо дар дақиқаи дуюми рақобат аллакай ба пеш баромаданд. Иззатулло Рӯзиёв меҳмононро ба пеш баровард, аммо соҳибони майдон бо гузашти 4 дақиқа голи ҷавобиро ба самар расониданд. дар дақиқаи 45-уми рақобат футболбози дастаи клуби марказии варзиши Артиш Шарафҷон Солеҳов бори дуюм хати дарвозаи Истаравшанро бо зарбаи худ рах насохт. дар 45 дақиқаи қисмати дуюми майдондорӣ ҳисоб тағйир наёфту клуби марказии варзиши Артиш дар сафар Истаравшанро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. барои Истаравшан ин чаҳорумин бозии пайдарҳами бидуни ғалаба ва сеюмин бохт маҳсуб мешавад. Истаравшониҳо то ба ин замон танҳо як ғалаба ба даст овардаанду тамом. ду бозии боқимондаи даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Хуҷанд Равшани Куллоб ва Хатлону Истиқлол рӯзи 12 май баргузор мешаванд.